Сказочный. Барои ман афсона буд. Холӣ набувад одаме аз дарду бало, ки зарбаи аввалин ба одам задан. Все нормально, брат? Отлично. Понравилось или нет? Варзоб гуфтам, ина, ина, ина. Ина, қаторкои Варзоб. Болои пуғизи. Подними, подними, подними этого. Подними. О! Бисмиллах. Салом, дуруд ба шумо. Имрӯз рӯзи панҷуми рӯзи мо дар сафар мебошад. Рости гап, имрӯз хостам, ки як чиза барои шумо нишон диҳам. Ҳамин чиза нав ба чашми сарам дидастам. То иқа вақта фақат дар ҳамун киноҳо медидем, дар ҳамун наворо медидем. Рости гап, ин чиза ман якум бор дидам. Ман таъриф намекунам, ки ман ира дидагим. Не, ман ира надидам. Реально ба чашми сарам имрӯз дидам, роҳат кардам. Ба ин хотир навора то ахира тамошо бикунед, мерам нишон медиҳем. Ман ин чизҳоро дар киноҳо медидам. Рости гап, ин атмосфераро мебинӣ, ин ҳаворо мебинӣ, ки роҳат мекунӣ. Видеоро то ахира тамошо кунед, якҷоя мерам, ман чизе ки худам надидам, ку шумо нишон медиҳем. Хай, бозам мегӯм, ку такрор шава агар, вале баъзе нафарҳо мегӯянд, ки иқа нодида буда. Хай, чӣ кор кунем, мо ҳам нодида, мо надидем ин чизҳоро, надидестем охи. Хулас, рафтем, то ахира тамошо кунед. Барои дастгириётон ку ташаккури зиёд, миннатдор ҳастам. Ҳар чизе ки ман ҳамаро эҳсос кардастам, чувствовать кардастам, ман мехоҳам ҳамин шуморо дар ҳамин чизҳоро дар шумо ҳам бирасонам. Агар бародар, апаву хоҳарои мо бошен, мақсад, дастгирия фаромӯш накунед, дастгирӣ кунед. Иншаалло, боқӣ дар амони Худо. Иншаалло, мерем якҷо, ҳар чизе ки ман надидам, бура мебинем. Рафтем. Ина, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ираби сказочное место. Ҳамун, бовар ки, барфоро мебинӣ дар танаи дарахтон. Охи, ираби ҳозир бо болотар мерем, иншаалло. Ираби, охи, э, машаалло, ираби, ира нишон те, у тарафа. Ҳозир насиб боша, ана кӯҳо мерем, но мерем ана ҳамуҷа, ай сатҳи баҳр 2000, 2000 метр боло мерем мо, 2000 метр. Ана кӯҳоро дидестем, инаро дидестем. Ина нигаҳ кун, ино барои ма сказочный, барои ма афсона буд ин чизоро. Алҳамдулиллоҳ мегӯм, ки ба номи Худо, Аллоҳ ҷонум, ки дар номи Аллоҳ ҷонум, ки чизоро ба чашми сар дидистам. Рафтем, якҷоя мероем ами тои кӯҳо, иншааллоҳ. Худо хоста боша, мошин қати мерем, то наздикиёша мошин қати мерем, бо усуша мебинем. Ана ки, алҳамдулиллоҳ, нигаҳ кун, ки баъзан ҳолатҳо дар роликҳо медидем, ки ам хеле раҳда мошин рафтеста, ду парар дарахтҳо покиза ях кардагӣ. Ина нигаҳ кун, ки ҳамин ҳолата ҳозир мо ба чашми сар дидестем. Алҳамдулиллоҳ, аз ҷое ки мо хоб будем, Худо хоста боша, бо воситаи мошин як як 2-3 километр меравем, Худо хоҳа, ба аз оҷо мошина мемонему, бо воситаи ҳаму лифт мегӯянд, чӣ мегӯянд, ҳамуда мешинем, Худо хоҳа, 2000 метр аз сатҳи баҳр боло мебароем. Ба ин хотир дирӯз барф зада буд, мошин рафта намешид. Ҳоли имрӯз, алҳамдулилло, ҳама ки ях карда, ба ҳам хотир, ба тавре ки бародармон гуфтанд, мошин хубу орому осуда меравад. Ина, алҳамдулилло, мошиноро дар иҷа мемонанд, нишонти парковкара. Ина, ҳама мошиноро дар иҷа мондагианд. Нигаҳ кун, мошиноро ки дар иҷа мемонанд, меоянд, и тарафаш фақат пиёда меравад, мошина мерава. Нигаҳ кун, нависагиай на канатка, яъне ки мерай, мешини ҳамуҷада, 2000 аз сатҳи баҳр боло мерем. Рафтем, бисмиллаҳ. Ина, алҳамдулилла, растем мо бо ҷамъу маконмон. Канатка, и чиз дар шаҳри Душанбе ҳам ҳаст, ин болои Лучоб дар кун мерава. Ина нигаҳ кун. Хай, реально ман мегӯм, ки рости гапа мегӯм, ман нашиштам. Хай, Худо хоста боша, агар ки ватан равам, ҳатман мешинем, лекин мо ин рӯз омадем, ки иншаалло ина Бирем, аввал ҳамин кайфията худмон бурорем, баъд ба ё мегем. Баъд нишон метиҳем, иншаалло. Мо мерем, ҳамин эҳсос мекунем, баъд, Худо хоҳа, ба шумо гап мезанем. Рафтем. Ина, ҳамина мешинем, мера. Ина аисо омадеста, аисо рафтеста. Ина, ина ё фуромадан, ина. Хунукида дар ҳақиқатан хунукай, зеро ки ҳаво имрӯз софай, яъне ки аёс мегӯянд дар худмон, ҳаво аёс кардагиай. Ина ду нафар дигар ки омодестем, мо шиштем, алҳамдулиллоҳ, боло рафтестем ва ин нафарҳо ина қати кӯдака киш, машаалло. Все нормально, брат? Отлично. Понравилось или нет? Да? О, красиво. Хушрӯй мега. Иншаалло, мо и мега не первый раз, мо мегем, ки мо якум бор. Барои ки ватан да ҳаст, хеле ки гуфтум, да Варзоб ҳаст, да тарафи Сафедора, да тараф Тагоб да ҳастанд. Ина и Абдукаримҷонам, иншаалло, ки аз Варзобай, Варзоби Бостон, иншаалло, бародари мо, қати мо якҷо омадагӣ, нигаҳ ки рафтесем. Ҳамин бародар мара гуфт, ки ҳатман, ака, бояд бирем ҳамҷо суол шавем, ба хотире ки ман вайра эҳсос, чувствовать вайра, яъне эҳсос кардагим, ки чӣ қадар кайфият дорад. Буд ки мақсад нашишта будам, ба ҳамон хотир. Бовар ки, почаҳом ях карде. Ит боло ягоро шамолш бисёр буда. Чӣ хеле ки мебинед, нигаҳ ки, қариб ки мо расидем ҳамин кӯҳҳои баланде, ки мо шумода нишон додем. Аллакай мо дар бигем 60 фоизш дар расидагем да. Ина нигаҳ ки, тори мода, лекин дар ҳақиқат 2000 метр аз сатҳи баҳр баланд буда. Ина ин тарафа нигаҳдор, пушти дор. Ина бовар накунед, агар мо дар поён вақти навор карда будем, офтоб дар хадди боло буда, равшаниш. Ина нигаҳ ки аллакай дар поёни мо монд равшании офтоб ва қаторкӯҳҳо ба мисли қаторкӯҳҳои ватан. Хай, ҳамаи шумо ман таманно дорам, ки шумо ҳам хеле ҷойҳои хубу орому осудара, ака ватани худмон дигар ҷои азизтару хубтар бигем, хеле манзара пурманзараву зебо нестай, лекин ба ҳар сурат вақто ки мо дар ҷо мегардем, хостем ки як ҷо бирем, ки мо ҳам эҳсоси, ана, астағфирулло, қариб ғалида будам. Ма як ҷо гуфтем биравем, ки эҳсоси ватана ҳами бинем, ҳами ватан дар ёдмон бираса. Ба ҳамин хотир мо ҳамҷоро интихоб кардем, барое ки пеш аз омадан навороша дидем, тамошо кардем, ки ҳам хеле ҷойҳои хубу ором осуда дорад. Ба ҳамин хотир омадем. Барои шумо таманно дорам, ки шумо ҳам хеле ҳар ҷое бошен, тансиҳат бошен, обод бошен, ҳам хеле рӯзҳои нағза Аллоҳи мутаол ку ба шумо ҳам насибу рӯзӣ гардонад ва инчунин рафиқҳои хубе, ки дар бартон, ки ҳамеша дар бартон бошанд, дар ҳамин ҳар як пасию баландиётон. Иншаалло, ҳозир мо болотар рафтесем, ҳоли мо нарасидем, лекин боло мерем, бо боло шаҳр навор мекунем, худо хоҳад. Ба ана кун мо расидем дар охири он ҷое, ки мо омадем. Иҷа мефурӯем, а чида, ба чӣ мерем? Мы подними, подними, подними этого, подними. О, бисмиллах! Бовар мекунем, шояд иси қаторкӯҳои Дарвоза чӣ кунам, мутобиқат кунам, шояд ин тараф қаторкӯҳои Помирда мутобиқат кунам, шояд ина ин тарафи дигаша нишонте, қаторкӯҳои Дарвозу, Ванҷу, Помирда. Мақсад, хай, ака, алҳамдулиллоҳ, ҳамун эҳсоси ватан ҳастай дар ҳаминҷа. Несерано ватан ватанай. Варзоб гуфтам, ина, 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 ина қаторкӯҳои Варзоб, болои Пуғӯзи, дари Таго. Ина ватанам, эй ватанам, ватанам, эй ватанам, ҷону танам, Тоҷикистон, Тоҷикистон, мекунам шукри каму бисёри ту. Аз ту сарват намехоҳам, ватан ҳастӣ, бас аст. Бо анаму хоку нонат зиндагӣ кардан барои ман бас аст. Оё эй аҳли дил, эй аҳли кишвар, ватан, эй ватанам, оё эй мардуми озодам ин бар, Тоҷикистони биҳиштосоям, сурудам ҷимъист аз ориён фар, туро ҳар куҷое бошад, васфи туро мекунам, сурудам бемист аз ориён фар, эй пораи лахти ҷигарам, ватанам, эй ватанам. Рӯҳи устод шод бошад. Саломат бошем. Бовар кун, ҳамин як эҳсос, бовар, хай, на эҳсос ҷоя ҳис кардест. Бале, бале, бале. Мегӯяд, ки он рӯз ки замину осмон ба ҳам задаанд, бар тинати одамӣ рақами ғам задаанд, холӣ набувад одамӣ аз дарду бало, ки зарбаи аввалин ба одам задаанд. Баъд мегӯяд, ки дар ин олам дили беғам набошад, агар бошад, дили одам набошад. Баъзами чӣ қадар ғаму хусусае, ки ҳар як нафарро дорад, бо ҳамин ҷамъи дӯстон, манзараҳо сабаб мешаванд, ки як ғубори дил мебарояд. Бовар кун, ман ҳаминҷа зам кардан аст, мега обиравон бехасу хошок нест, одамият зи айбу ҳунар пок нест. Ҳамин ҳар айбу ҳунару камбутию косагие, ки мову шумо мекунем, фақат мо дуо мекунем, ки Аллоҳи мутаол бахшида бошад, зеро Аллоҳ чиай? Раҳмон ва Раҳим аст. Раҳим аст. Худо хоҳад, шуморо дар мо расидем, алҳамдулиллоҳ. Давайте, давайте, брат. Опа, бисмиллоҳ! Ина, алҳамдулиллоҳ, мо расидем, фуромадем. Ба шумо тансиҳати Брат придет сюда. Да. Отажон, Отажон, хачгап дорем. А кто это Отажон? У нас работает. Таҷик. Да, пускай. Ина ҷиҳат бародари тоҷики худмон кор мекарда. Ҳар ки ҷои тоҷико бошанд, ҳақи муваффақ бошанд. Ман вақти хуш шидинам, мега ваш брат, яъне ки я тоҷик мебиёя, иншаалло, дар инҷа кор мекарда, дар ҳамин ҷое ки нигаҳ ки ҷои бодаҳои тозаи хуб кор мекарда. Алҳамдулилло, мо мебинем, ша салом алейк мекунем. Мо куҷое ки нарафтем, бовар ки я бародари тоҷик дидем, ки як кор фаъолият мекарда. Ин бародари тоҷик на гуфтем ку намеса, мега тӯли 4 сол шуд кор фаъолият мекунем, ҳозир қатиш як ҳамсӯҳбат мешем. Бародарам, чанд сол шуд кор мекунед шумо дар инҷа? Чанд сол шуд кор фаъолият мекунед дар инҷа? Муддати 4 сол шуд. 4 сол шуд. Беғарзи мо якум бор тоҷикем. Якум бор тоҷика ма дидем, бузурги неҷа инҷа дар ми Осетия ма ягон вақте успеть кунем, намози ҷумъа барам, ҳамонҷо мебинем. Аи минтақада намебинем, территория район Алагир намебинем. Мегӯм, ки значит ҷами фақат ман мегардам. Ана ки як гап мора, мо куҷое ки нарафтем, ку бовар ку, бародари тоҷик дар онҷа кор фаъолият мекунанд. На ин ки иҷа куҷое ки мерем, ба мисли шумо ку Хурсанд мешавӣ вақте хурсанд мебинӣ, ку як чӣ хеле. Ба ҳамин хотир ку, хай, мо тавоно мекунем, ки тоҷикҳо ҳар ҷои дунё бошанд, саломат, сарбаланд бошанд. Ба шумо ҳам муваффақият хоҳонем. Раҳмат. Ватана якҷош мешавад? Ма ватана ноҳияи Вахш. Айни ҳол худам зиндагӣ дорам дар шаҳри Қурғонтеппа. Ба нисия Қарабулудам барош заминои нав тақсим кардам, хонам дар. Беҳтарин. Хай, тансиҳат бошӣ, бародар, ҳар ҷой шури муваффақ бошӣ. Раҳмат. Майли, хай, худо нигаҳбонтон. Ина бародаро хатир.